дуруду арзи адаб ба фард шумо бинандаҳои ниҳоят иззатманд ва ҳар нафаре ки тавассути телевизиони Сафина барномаи навбатии Дунё пур аз ҷавонистро тамошо дорад. хуб, ҳамдиёрони иззатманд, мо тасмим гирифтем гурӯҳи эҷодӣ ки ин ҳафта атрофи мавзӯи саҳви президент дар таҳкими ҳокимияти судӣ ва пойдории истиқлолияти давлатӣ барнома таҳия бисозем ва даъват намудем як зумра ҷавонони фаъол ва омӯзгоронро аз факултаи ҳуқуқшиносии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва як гурӯҳ судяҳоро аз шаҳру ноҳияҳои шаҳри Душанбе. хуб, қаблан сипос мегӯям барои омаданатон. умедвор ҳастам ки сари андешаҳое ки мо пешниҳод мекунем шумо низ андешаҳои мукаммал пешниҳод хоҳед кард. хуб, нахуст аз меҳмононе ки дар қисмати ифтихорӣ нишастаанд, ман мехоҳам дониста бошам ки нақши президентро дар таҳкими ҳокимияти судӣ ва пойдории истиқлолияти давлатӣ шумо чӣ гуна арзёбӣ мекунед? Баламгӯяк дар ихтиёратон. марҳамат. пеш аз ҳама бо қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тавре ба ҳамагон маълум аст, ҳокимияти судӣ дар баробари дигар шохаҳои ҳокимияти давлатӣ, яъне ҳокимияти қонунгузор ва иҷроия ҳамчун ҳокимияти мустақил эътироф шуданд. худ ин самараи истиқлолият ва саҳми бевоситаи асосгузори суд ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки барои хуб боз ҳам баланд бардоштани нақши ҳокимияти судӣ ва мустаҳкам намудани сохторҳои ин ниҳод хеле назаррас мебошад. қайд кардан ба маврид аст ки бо қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон минбаъд дар давраи истиқлолияти давлатӣ тавре ба ҳамагон маълум аст, як боби калон, яъне боби 8 суд номгузорӣ шуд ки он ҳаҷман 9 моддаро дар бар гирифта аз моддаи 84 то моддаи 92 ба танзими фаъолияти судӣ, яъне низоми ҳокимияти судӣ бахшида шудааст ки ин воқеан ҳам дар низоми қонунгузории мамлакат яке аз саҳмҳои гузоштаи беназири роҳбарияти олии мамлакат дар таҳкими ҳокимияти судӣ мебошад. баъдан тавре ҳамагон медонем ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ зарурияти хуб дар таҳрир нав қабул намудани қонунгузорӣ дар тамоми соҳаҳо, махсусан дар соҳаи фаъолияти судӣ ба миён омада буд ва бо ман ҳамун роҳнамоиҳои роҳбарияти олии мамлакат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳои конститутсионӣ, қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи судҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суди конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардиданд ки он низ дар таҳкиму танзими фаъолияти ҳокимияти судӣ хеле аҳамияти калон дорад. дар ҳақиқат баъди қабули Конститутсияи соҳиби истиқлолияти Тоҷикистон низоми ягонаи ҳокимияти судӣ дар Конститутсия муайян гардид, яъне тибқи моддаи 84 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон низоми ягонаи ҳокимияти судӣ сар карда аз суди конститутсионӣ, суди олии иқтисодӣ, судҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳр ноҳияҳо, судҳои иқтисодии вилоятҳо, шаҳри Душанбе, судҳои ҳарбии гарнизонӣ ва умуман судҳои шаҳру ноҳияҳо муайян гардид. Инчунин дар Конститутсия ташкили судҳои фавқулодаро Конститутсия манъ кард ва дар ҳамин замина аввалин маротиба дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон падидаи назорати конститутсионӣ, яъне ташкили суди конститутсионӣ ба миён омад ки дар ҳамин падидаи назорати конститутсионӣ саҳми беандозаи пешвои муаззами миллат, роҳбари давлат бениҳоят бузург аст. чунки мо имрӯз дар арафаи 30-юмин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем, дар ҷашн мегирем ва воқеан нақши ҳокимияти судӣ аз ҷумла аз суди конститутсионӣ дар волояти Конститутсия бениҳоят нақши ҳалкунанда дорад. яъне суди конститутсионӣ ҳамчун мақоми махсус гардонида шуда оиди ҳифзи Конститутсия аст. яъне тамоми санадҳои меъёри ҳуқуқие ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби мақоми қонунгузор, аз ҷониби субъектҳои ташаббуси қонунгузорӣ, аз ҷониби вазорату идораҳое ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунанд, мувофиқати ин санадҳоро ба Конститутсия суди конститутсионӣ месанҷад. яъне бо роҳи гузарондани мурофиаи конститутсионӣ
он санадҳои меъёрии ҳуқуқие ки ба конститутсия хилофанд, яъне мухолифат мекунанд, онҳоро суди конститутсионӣ дар доираи мурофиаи судӣ онҳоро беэътибор, яъне ки қарор дар бораи ғайри конститутсионӣ эътироф кардани ин санади меъёрии ҳуқуқиро суди конститутсионӣ дар доираи мурофиаи суди конститутсионӣ амалӣ мекунад. Дар ҳамин замина яъне волояти меъёрҳои конститутсия аз ҷониби суди конститутсионӣ бениҳоят нақши ҳалкунанда дорад ва пешвои муаззами миллат ҳам дар яке аз суханронияш дар ҳамин боб қайд карда буданд ки мақсади асосии ташкил намудани суди конститутсионӣ ҳам дар ҳамин аст ки ҳар як гурӯҳ ё ки ҳар як субъектони алоҳида натавонанд ки ин он санади меъёрии ҳуқуқӣ қабул кунанд ки ба конститутсия мухолифат кунад ё ҳам меъёрҳои конститутсияро зери шубҳа гузорад. саволи кунунии шумо моро водор месозад ки боз мо баргардем ба ҳамон иҷлосияи 16-ҳамин шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки 16 ноябри соли 1992 қабул карда шудааст ва баъдан 19 ноябри соли 1991 186 нафар вакилони халқии мардумӣ ба тарафдории муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон овоз доданд ва натиҷаи ин ҳама овоздиҳиҳо ба он расид ки раёсати шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъин карда шавад ва дар ин замина пеш аз ҳама пешвои муаззами миллат худ шахсан ироа намуданд ки ман баҳри пойдор гардондани ҳокимияти давлатӣ ва барқарор сохтани ҳокимияти судӣ ва адолати судӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатто аз ҷони худ ҳам мегузарам ва дар ҳамин замина чунин ҳам шуд албатта, зеро ки пешвои муаззами миллат ба ваъдаҳои ҷонфидоёнаи худ то кунун вафо карда истоданд ва баҳри сарҷамъ кардани ин миллати азияткашида ҳамаи хатарҳои он замонро ба инобат нагирифта ба ҷумҳурии исломии Афғонистон сафар карданд ва дар он ҷо мардумро сарҷамъ намуданд ва гуфта шуданд ки марҳамат ба давлат ва ватану миллати азиз ба назди хешу ақрабои худ баргардед ва дар воқеъ ҳам чунин шуд ва пешвои муаззами миллат тавонист ки нақши худро барои баланд бардоштани ҳокимияти давлатӣ ва инчунин пойдор гардондани ҳамаи шохаҳои ҳокимияти мамлакат гузоранд ва дар ин замина пеш аз ҳама ҳокимияти ҷумҳурии Тоҷикистон ба се шохимия тақсим карда шуд ки ин бевосита қонунгузор, иҷроия ва судӣ мебошад ки нақши пешвои муаззами миллат дар ҳама шохаҳои ҳокимияти давлатӣ сарчашмак аз 16-ҳамин иҷлосияи шӯрои олӣ назаррас мебошад. дар ҳақиқат дар он замон барои ҷумҳурии Тоҷикистон ниҳоят хуб ва мувофиқи мақсад буд ки шакли президентии конститутсияро бипазирад. ин буд ки 6 ноябри соли 1994 дар раъйпурсии умумии халқӣ конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид ки он аз 100 модда ва 10 боб иборат буда ба он 3 маротиба, яъне соли 1999, 2003 ва 2016 тағйиру иловаҳо ворид карда шуданд. воқеан тағйиру иловаҳое ки ба конститутсияи мо ворид карда шуданд талаботи замон барои пешрафти мақомотҳои давлатӣ равона гардидааст. дар ҳақиқат саҳми пешвои муаззами миллат дар таҳкими давлатдорӣ, дар таҳкими ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ба ғоят бузург аст, зеро ҳамаи он мақомотҳои давлатӣ, ҳамаи он шахсони воқеӣ ва ҳуқуқие ки имрӯз амал мекунанд, ҳуқуқу ӯҳдадориҳои онҳо дар конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар қонунҳои соҳавӣ дарҷ гардидааст. чунон таъкид карданд устодо, дар ҳақиқат таҷзияи ҳокимияти давлатӣ ба рушди мақомотҳое ки
мақомотҳои давлатӣ боз як пешрафти бузурге шуд, зеро баъди муайян кардани таҷзияи ҳокимияти давлатӣ аз он ҷумла ҳокимияти судӣ дар низоми судии ҷумҳурии Тоҷикистон низ тағйиротҳои зиёде ворид гардид. аз он ҷумла дар суди шаҳри Душанбе коллегияҳои маъмурӣ, коллегияҳои оилавӣ, коллегияҳои ҷиноятӣ, дар суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам аз он ҷумла ба ҳамин тартиб коллегияҳо таъсис дода шуд. дар судҳои вилоят ҳамин коллегияҳо таъсис дода шуд. қонунҳои конститутсионӣ тағйиру иловаҳо ворид карда шуданд ба кодексҳои мурофиавӣ, кодекси ҷиноятӣ, кодексҳои маъмурӣ ва дигар санадҳои дохилӣ қабул гардиданд, ки барои таҳкими волояти конститутсия шаҳодат медиҳанд. чун иҷлосияи 16 шӯрои олӣ баргузор гардид ва масъалаи асосӣ пеш аз ҳама ба давлат як роҳбари воқеан ватандӯст, наҷотбахш, раҳокунандаи халқи миллат аз ин ҳама лаҳзаҳои даҳшатангез буд. мардуми тоҷик дар воқеъ бо интихоби оқилонаву орифона тавонистанд ки ба ҳайси роҳбари давлат шахсияти бузурги таърихӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро пазироӣ кунанд, интихоб кунанд. ва муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин лаҳзаҳои басо душори таърихӣ ки ба сари қудрат омаданд, тавонистанд ки дар як муттаҳидӣ, ҳамдигарфаҳмӣ халқу миллати тоҷикро аз ҳамаи ин лаҳзаҳои басу вазнини таърихӣ наҷот бахшанд ва миллату давлатро ба ин рӯзи босаодат оварда расонанд. вақте ки мо президент мегӯем, шахсан ман президентро ҳамчун як дар шахсияти муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун наҷотбахши ҳам давлат, ҳам миллат, ҳам тамаддун, ҳам фарҳанги ниёгонамон медонам. имрӯз воқеан сарҷамӣ ки мо дорем, ин қадар ободие ки дорем, гулгулшукуфое ки давлату миллати мо дорад, моро дар арсаи ҷаҳон мешиносанд, маҳз нуқтаи худро аз ҳамон рӯзҳои аввали ба сари қудрат омадани ин шахсияти таърихӣ мегирад. мо бояд қадршинос бошем, ин рӯзҳои таърихиро ҳеҷ гоҳ аз ёд набарорем. наҷотбахши мо ки муҳтарам президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон аст, ҳамеша дар зеҳнҳо ҷойнишин кунем. ҳанӯз моҳи декабри соли 1992 вақте комиссияи конститутсионӣ ба фаъолияти худ шурӯъ менамояд ва дар ҳайати коршиносони ҳам назариявӣ ва ҳам амалӣ таҳия менамоянд лоиҳаи конститутсияро барои мин баъд ояндаи дурахшони давлати худро таъмин намуданд вобаста ба шароити кунунии ҷомеаи ҳамон вақта, президенти кишвар дар яке аз баромадҳои худ қайд менамоянд ки мо вақте расидааст ки асоси қонунҳои кишварро навъ карда, онро дар асоси меъёрҳои байналмилалӣ такмил дода, барои бунёди давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона заминаи асосӣ фароҳам оварем. маҳз кори комиссия аз ҳамин суханронии президенти кишвар шурӯъ меёбад ва таи 6 моҳ комиссия аз ҷониби олимони ватанӣ лоиҳаи конститутсияро пурра омода менамояд ва вақте ки лоиҳаи конститутсия ба муҳокимаи умумихалқӣ пешниҳод менамояд, пеш аз пешниҳод намудан ба муҳокимаи умумихалқӣ, президенти кишвар боз қайд менамояд дар баромади худ ки мо оид ба бунёди давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона бояд аз назария ба амалия гузарем. ва ин амалия маҳз дар иродаи халқи Тоҷикистон, дар дасти иродаи халқи Тоҷикистон аст. оид ба нақши президенти кишвар дар самти ҳокимияти судӣ қайд кардан ба маврид аст ки ҳанӯз вақте ки конститутсия қабул мешавад, ҳокимияти судӣ мустақил шуда аз номи давлат ва аз тарафи судиҳо омада мегардад. ба судҳо ҳуқуқи дахлупазирӣ дода мешавад ки онҳо дар фаъолияти худ мустақил буда ба ягон мақомоту шахсони мансабдори давлатӣ тобеъ нестанд. ва ба ғайр аз ин бошад, дар натиҷае ки вақте ки мо оташи ҷанги шаҳрвандӣ хомӯш гашт, боз ба миён омад масъалаҳои нав, яъне ки дар низоми судии кишвар бояд тағйирот ворид карда шавад ва он низоми судии кишвар бояд мукаммал гардонида шавад. вобаста ба ин, дар асоси тағйири иловаҳои соли 1999 ва низоми судии кишвар, суди иқтисодии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, суди иқтисодии вилоятҳо ворид гашт ки онҳо парвандаҳоро вобаста ба суди иқтисодӣ дар зини аввал баррасӣ менамуданд. ҳокимияти судӣ як шохаи мустақили ҳокимияти давлатӣ буда баҳри амалӣ намудани адолати судӣ, пеш аз ҳама адолати судӣ, таъмини сулҳу субот ва инчунин ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ва ҳифзи манфиатҳои давлатӣ равона карда шудааст.
чунонки судяи муҳтарам гуфтанд, як қисми боби 8 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан ба суд бахшида шудааст, ки дар он тамоми самтҳои фаъолияти ҳокимияти судӣ муайян карда шудааст. дар ин ҷо гуфтем ки ҳокимияти судӣ ҳамчун як шохаи мустақили ҳокимияти давлатӣ мебошад. ин дар моддаи 9 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таҷзияи ҳокимияти давлатӣ ба мақомоти қонунгузори иҷроии судӣ ҷудо карда шудааст, ки аз ин ҷо фаҳмида мешавад, ки ҳокимияти судӣ ҳамчун як шохаи мустақили ҳокимияти давлатӣ ба шумор меравад ва ҳамаи он чизе ки Конститутсия қабул намудааст, мо наметавонем онро рад намоем. Сами бевоситаи пешвои муаззами миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи ҳокимияти судӣ хеле баланд мебошад. чунон ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар намудааст, президент ҳамчун ҳомии Конститутсия ва қонунҳо, инчунин ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, тамомияти арзӣ, инчунин пойдорию бардомии давлат ба шумор меравад. бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, он дар давраи баъди ба даст овардани соҳиби истиқлолият қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳокимияти судӣ 6 август соли 2001 қабул карда шудааст. саломат бошед, ташаккури зиёд. вазифаи асосии ҳокимияти судӣ татбиқ ва таъмини ҳокимияти судӣ мебошад. аз ин рӯ адолат дар фаъолияти мақомоти судӣ фақат дар сурати амалӣ мегардад, ки онҳо парвандаҳоро беғаразона ва бо риояи қатъии талаботи Конститутсия ва қонунҳо ҳаллу фасл намоянд. бобати ҳамин суоли мо шумо чӣ назар доред? мувофиқи моддаи 84 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, яке аз вазифаҳои муҳими ҳокимияти судӣ ин ҳифзи ҳуқуқи озодии инсон ва шаҳрванд ба ҳисоб меравад дар баробари манфиатҳои давлат, корхона муассиса ва таъмини волояти қонун. бари таъмини иҷрои ин вазифаи конститутсионии худ ҳокимияти судӣ имрӯзҳо дар асоси он кодексҳои мурофиявие ки имрӯз мавриди амал қарор доранд, кодекси мурофиявии мадании Ҷумҳурии Тоҷикистон, кодекси мурофиявии ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, кодекси мурофиявии иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, кодекси мурофиявии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва ҳамзамон дар асоси қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ, муроҷиатҳои шаҳрвандонро ҳамарӯза мавриди муҳокима баррасӣ қарор дода ҷавобҳои мушаххас гардонда мешавад ва ё ин ки агар дар доираи талаботи қонун ҷиҳати оғоз намудани парвандаҳои гуногун, парвандаҳои оилавӣ, парвандаҳои маданӣ, парвандаҳои ҷиноятӣ аз рӯи айбдоркунии хусусӣ судҳо низ парвандаҳоро оғоз мекунанд, ё ки парвандаҳои маъмурӣ мавриди баррасӣ агар ё ки оғоз кардани он ба миён ояд, дар доираи қонун корҳои назаррасиро ба анҷом мерасонанд то ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон ба таври дахлдор ҳифз карда шавад. воқеан ҳам имрӯзҳо мо тавре ба ҳамагон маълум аст эҳсос мекунем ки баъзан вақт бинобар сабаби суст будани маърифати ҳуқуқи баъзе аз шаҳрвандон ҳангоми бартараф намудани он мушкилие ки ба ҳар як шаҳрванд рост меояд, муҳлатҳое ки қонун барои муроҷиати шаҳрвандон муқаррар кардааст ҳам дар кодексҳои мурофиявӣ ва ҳам дар қонуни ҷумҳурии дар бораи муроҷиатҳои шахсони воқеӣ онро дуруст дарк накарда бо гузарондани муҳлатҳои мурофиявӣ ба судҳо муроҷиат мекунанд, ки оқибат аксарияти муроҷиатҳо рад карда мешаванд бинобар гузарондани муҳлат. бояд қайд кард ки имсол бо ташаббус ва ҳамун пешниҳоди бевоситаи роҳбарияти олии мамлакат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид ва барои аз ҳамин мушкилиҳое ки ман гуфта гузаштам, баровардани шаҳрвандон, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, ҳар як ҳуқуқшинос бояд корҳои назаррасиро ҳамчун ташаббус дар ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ ба анҷом диҳад, то ки шаҳрвандони мо ҳам дар дохили кишвар ҳам дар хориҷ ба чунин мушкилиҳо дучор нагарданд. ва судҳо имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мо ҳам тавассути воситаҳои ахбори уммат, ҳам тавассути шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ ва ҳам дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳар як шаҳрванд эҳсос карда истодааст, ки дар ин соли маърифати ҳуқуқӣ бо гузарондани мурофиаҳои сайёри судӣ, бо гузарондани чунин як суҳбату вохӯриҳо ва фаҳмондадии ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ба навбат аз рӯи он нақша чорабиниҳое ки бо дастури супоришҳои
роҳбарияти суди олии ҷумҳурии тоҷикистон, суди шаҳри душанбе ва инчунин судҳои вилоятҳо дар сатҳи вилоятҳо қабул шудаанд, чӣ корҳои назариятшон анҷом дода истодаанд то дар самти ҳифзу ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон саҳми босазои худро гузошта бошанд. вобаста ба муроҷиати шаҳрвандон, вобаста ба арзу шикоятҳо гуфтан зарур аст ки албатта он номгӯи мурофиаҳои судие ки ҳамкасби мо номбар кард, аз ҷумла мурофиаи ҷиноятӣ, мурофиаи маданӣ, мурофиаи оилавӣ ки дар судҳои салоҳияти умумӣ дошта асосан баррасӣ карда мешавад. ва ман фикр мекунам ки бинед ки дар ҳар як мурофиае ки мо номбар кардем албатта ду тараф аст. агар мурофиаи маданӣ, мурофиаи оилавиро бигирем, тарафи даъвогар аст, тарафи ҷавобгар. агар парвандаҳои ҷиноятиро гирем, яъне тарафи айдоркунанда аст ёки тарафи ҷабрдида аст, тарафи судшаванда. яъне ҳатман ду тарафе аст ки ҳамун дар вақти баррасии парвандаҳо суд ҳар ду тарафа гӯш карда дар асоси эътимоди ботинии худ баҳо дода қарори ниҳоии худро қабул мекунанд. ва албатта яке аз тараф аз қарори баровардаи суд ҳеҷ вақт розӣ нест. ду тараф ки боша, модом ки як тараф розӣ шавад, тарафи дигар розӣ нест. ман фикри шахсӣ ма аст ки вобаста ба он ҳолате ки шумо гуфтед, вобаста ба арзу шикоятҳо, инам яке аз нишонаҳои маърифатнокии ҳуқуқии шаҳрвандон аст ки онҳо аз ҳуқуқҳои худ истифода бурда ба судҳои болоӣ вобаста ба намун санадҳои судӣ ки онҳо розӣ нестанд аз қарори қабул кардаи судӣ, ба суди болоӣ шикоят мекунанд. ва дар ҷумҳурии тоҷикистон чӣ хеле ки медонед, се зинаи судӣ аст, яъне судҳои салоҳияти умумӣ, яъне зинаи аввал парвандаро бори аввал ва моҳиятан баррасӣ мекунад. суди яъне ки дар марҳилае ки агар шаҳрванд ёки ҳамун тарафи парванда ба қарори ниҳоӣ баровардаи судӣ розӣ набошад, он санадҳое ки эътибори, яъне қувваи қонунӣ надоранд, эътибори қонунӣ надоранд, дар муҳлатҳои муқаррар кардаи қонун ба тариқи кассатсионӣ он шикоятҳои худро метавонанд ки ба суди болоӣ шикоят кунанд, ёки санаде ки эътибори қонунӣ дорад ба тариқи назоратӣ аз ҷониби шаҳрвандон ба судҳои болоӣ муроҷиат карда мешавад. ва албатта шикояти шаҳрванд аз болои санади судӣ ин нишонаи ғайриқонунӣ будани санади судиро надорад, балки ҳанамун норозигии шаҳрванда нисбат ба қисми санади суд ёки ҳамун ҷазо ёки умуман ҳалномаи баровардаи суди умумӣ аст ки ман фикр мекунам ки ин нишона балки нишонаи ҳамин маърифатнокии шаҳрвандон аст. ва вобаста ба ҳамин ҳолате ки бо соли 2024 дар партави 30 солгарди қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карданд, ин натиҷаҳои ҳамин назараси ҳамин сол аст ки ҳамин шаҳрвандон метавонанд ки аз ҳамин ҳуқуқу озодиҳои худ ба тари васеъ истифода баранд. яке аз нишонаҳои асосии давлати демократию қонунiyat ин муносибати тарафайни давлату шаҳрванд мебошад. яъне дар ин ҷо ба мо ҳуқуқҳо дода мешавад, ам ӯҳдадориҳо. ӯҳдадории асосии ҳар яки мо дар риояи бечунончарои талаботи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва маҳз соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидани соли кунунӣ имкон дод ки маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон то як сатҳи зарурӣ рӯ ба баландӣ диҳад. чун дар ин замина мо дар асоси нақшачорабиниҳои суди олӣ бо дастури супоришои роҳбарияти суди шаҳри Душанбе бевосита корҳои ташвиқотиву тарғиботиро дар самти фаҳмондадии қонуни амалкардании ҷумҳурӣ ба саҳми шаҳрвандон мерасонем. яъне ҳамарӯза вохӯриро бо як зумра шаҳрвандон ба роҳ меонем. ба хотири чӣ? ба хотири баланд кардани фарҳанги ҳуқуқии онҳо. вақте ки фарҳанги ҳуқуқии шахс боло мегардад, ин на танҳо ба риояи талаботи Конститутсия оварда мерасонад, балки ба устувор гардидани поёҳои давлати демократии ҳуқуқи бунёд ва дар ин замина ба устувор гардидани поёҳои истиқлолияти давлатӣ ва рушди давлату ҷомеа асос меёбад. бале, хуб, ташаккур ба ҳамаи шумо меҳмонони арҷуманд. ман дар анҷом мехоҳам назари шумо муҳтарам судиҳо ва омӯзгори иззатмандро шунида бошам ки имрӯз мо насли ҷавонро ба андешаи шумо хуб чӣ гуна тарбият бисозем ки воқеан эҳтиром ба конститутсия дошта бошанд, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ дошта бошанд, эҳтиром ба хоку дону оби ин сарзамини аҷдодӣ дошта бошанд. шоир гуфтааст ки дар ҷавонӣ сайъа кун
تا به خلل خواهی عمل میوه به نقصان بود که از درخت نوبر است. برای همین در جوانی اگر در همون سطح تحصیل از مکتب‌های مؤسسه تا مکتبی، مکتب‌های تحصیلات میانه عمومی، دانشکده و دانشگاه اگر برای همونیم بهتر خوبتر میشه. سلامت باشید. در جمهوری تاجیکستان قانون جمهوری تاجیکستان درباره تربیت و تندرستی شهروندان قبول شده است و در اساس چنین قانون شهروندان جمهوری تاجیکستان باید که نسبت به همین دولت تاجیکستان رمزهای دولتی عموما به ارزش‌های ملی فرهنگی احترام گذارند و دولت رو واقعا هم دوست دارند. واقعا دوست داشتن دولت احترام به قانون‌های او با یک گپ خشک خالی نمی‌شود. بله. همه ساله تمام یعنی از روزهای اول به دست در آوردن استقلالیت دولتی توجه اولین درجه پیشوای معظم ملت به ساحه معارف بود. باید دانشجو باشد، در همین دوره دانشجو خواند، علم‌های زمانوی را از خود کند. انمی دوست داشتن وطن است. انمی نشانه از است که وای واقعا دولت ملت خود دوست می‌دارد. یعنی همه طرفه پره اثبات کند که وای صداقت به انمی دولت ملت دارد. سلامت باشید. یک چیز رو باید قید کرد که موافق ما در 42 کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان در تاجیکستان هر شخص وظیفه‌دار است کنستیتوسیون و قانون را رعایت کند، حقوق آزادی شان شرف دیگران را احترام نماید. ندانستن قانون جوابگری و استثنا نمی‌کند. یعنی در همین قانون هر یک شهروند وظیفه‌دار شده است که کنستیتوسیون و قانون‌های جمهوری رو به طور داخلی رعایت کند. همه ما می‌دونیم 20 ایون سال 2024 قانون جمهوری درباره مسئولیت برای تعلیم تربیت کودک در تحریر نو قبول شد که این چیز در ماده 15 و 16 هر یک پدر و مادر رو سراول وظیفه‌دار کرده است که برای بلند برداشتن حس خوب وطن دوستی، برای بیدار نمودن خوب وطن دوستی و این چنین خوب ارج گذاشتن به ارزش‌های ملی هر یک پدر و مادر باید تربیت فرزند خود را به طور داخلی براه ماند و من بعد عاقبت‌های ناگوار عمل‌های نادرست رو به فرزندان فهمونده که فرزندان تا توانند در حیات خود به مشکلی‌ها دچار نشوند و به جنایتی که میتواند عاقبت حیاتی او رو خوب تیره سازد خوب از به اون دست نزنند. بله تشکر. در این مورد من این رو قید کردنی هستم که هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان باید درک عمیقی خودشناسی ملی رو به خود کسب نماید. یعنی که باید در دل و دیده خویش و در مفکوره جوانان همین را جا کرده توانیم که این وطن با جان فدایی ها به دست آمده است و آن را ما باید به مانند یک گوهرک چشم احتیاط کنیم و به نسل های آینده باقی گذاریم. سلام. تشکر. باید یکی از نقطه‌های مهم رو قید نماییم که شاعرم چی زیبا میگوید: جانفدا در راه پیمان کرده است، صد بیابان را گلستان کرده است، سرزمینی پاره پاره گشته را جمع کرده تاجیکستان کرده است. اما جوانان را ضرور میباید که این تاجیکستانی که تا به امروز به این قدر شکوه و شهامتی که به ما رسید باز هم را گلگشکفان و زیبا و زیباتر سازیم. بله. تشکر زیاد. سلامت باشین. خب یک جمعیت سپاس میگم برای اشتراک و برای احترام کردن و با برنامه ما آمدن و سپاس‌های دیگر میگم به شما برای اشتراک، برای سخنرانی با امید رشد صلح و ثبات و امن و امنیت در تاجیکستان بیشت آسای ما. شرف و پرزنت کشور نقطه میگذاریم با برنامه امروزه. سعادتمند و پیروز و موفق و سرفراز بمانید.